ҳар халқу миллатро маҳз фарҳанги волояш муаррифӣ месозад. Тоҷикон низ чун миллати кӯҳанбунёду тамаддунофар дар ҷаҳон бо фарҳанги қиёснашавандаи хеш, хусусан либосҳои миллии рангорангу бемислаш мақоми ҷойгоҳи хоса дошту дорад, ки он дар тани бонувони зебову зебопарасташ таҷассум ёфтааст. Либоси миллии мо, ки ҳамранги табиати нотакрори Тоҷикистон аст, бо нақшу нигор ва инъикоси зебоиҳо дар худ аз дигар миллатҳо ба куллӣ фарқ мекунад. Занону гулдухтарон бо бар намудани либоси тоҷикона, таъриху фарҳанг, расму оинро муаррифӣ месозанд. Осорхонаи миллии Тоҷикистон низ ҳамчун макони нигоҳдории таърих дар муаррифии либоси қадимаи халқи тоҷик нақши муассир дорад. Имрӯз сокинону сайёҳони дохиливу хориҷӣ ҳангоми сайри осорхона намудан аз ин гӯша боздид намуда, бо навъу намудҳои либосҳои қадимаи миллати тоҷик ва таърихи онҳо маълумоти заруриро пайдо мекунанд. дар инҷо чизҳои таърихӣ бисёр хусусан ба мо маъқул шуд. тарзи либоспӯшии миллӣ ҳамин хуб мешуд ки имрӯзҳо халқи мо ба ҳамин тарзи либоспӯшии миллиро шинос шавану ҳамин хел либосҳоро пӯшанд, либосҳои бегонаро напӯшанд. дар толори мардумшиносӣ беш аз 900 маводи марбут ба мардумшиносӣ ба маърази тамошо гузошта шудааст, ки урфу одат ва маданияти моддию маънавии халқи тоҷик мебошад. дар ин ҷо намунаҳои гуногуни ҳунарҳои мардуми тоҷик ба маърази тамошо гузошта шуданд. аз ҷумла як гӯшаи экспозитсияи толори мазкур ба либосҳои мардуми минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон бахшида шудааст, ки дар ин ҷо намунаҳои ҳунари чакандӯзӣ, зардӯзӣ, атласу адрасбофӣ ва ғайра ба намоиш гузошта шуданд. солҳои охир тибқи таҳлилҳо иддаe аз шаҳрвандон бо ҳадафи худнамоӣ ва ба истилоҳи дигар ҳамқадами замон будан либосҳоеро ба бар мекунанд, ки хилофи арзишҳои миллӣ буда, бар идомаи ин дар тарғибу ташвиқи либосҳои ғайр сабабгор мегарданд. дар ҳоле ки зан модари тоҷик дар ҳама давру замон посдори оину анъанаҳои муқаддаси миллӣ маҳсуб гашта, яке аз асостарин нигаҳдорандаи фарҳангу тамаддуни миллат ба шумор мерафтанд.